табобати ҳаманамудӣ бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, остреохондрози сутунмуҳра, протрузияи сутунмуҳра ва грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо, табобати бемориҳои мардона, простатит, дарди гурдаҳо ва табобат барои бефарзандӣ, суроға, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонам ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Таҷ Мастер нависондаи: бародар, аз суҳбат ягон фоида надорад. Чанд маротиба шуд ҷавоби хуни сарбозро ки метиҳад? Эълон кунед, мобилизатсия, ҳама мерем. Як бор ҷавоби сахт диҳем, дигар сар намебардоранд. Оиди вазъият дар марзи Қирғизистон бо ҷумҳурии Тоҷикистон, и бародармон фикри ақидаи худша нависондай ва ба мисли худат ҳастанд шермардои ватан ки айни ҳол ҳама тайёрай барои ҳифзи ватани худаш ки ҷонша фидо кунад. Нозим Саъдуллоев нависондай: ака, як савол дар бораи воени билети пулакӣ, яъне хизмати алтернативӣ. Одамо пула метиҳанд, фиребшон мекунанд, хизмат мебаранд, пула абрад наметиҳанд. Ака, ҳамин савола пурра маълумоте. Ака, илтимос ҷавоб де. Бародари азиз, пула аз дасти ти ягон кас намегира барои аз хизмат озод шидан. Мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амонатбонк махсус суратҳисобе кушода карда шидагӣ ҳаст ки 26880 сомона ту бурда меспорӣ дар банк, чека мегирӣ ва ба ҳамун военкомати ноҳият муроҷиат мекунӣ. Баъдан дар муддати як моҳ ту соҳиби воени билет мешавӣ. Ту 26000 сомона дар дасти ягон корманди давлат наметиҳӣ, бародари азиз, ва ин гапе ки ту аз куҷои фаҳмидаи дуруға ягон асос надорад. Марс нависондай: ассалому алайкум, акаи Сорбон, чанд бор шид нависам, ҷавоб наметиҳӣ. Ман як писарам, падару модари ман дар яксолагиам ҷудо шидагианд. Модарам шавҳари дигар кардагие ва як писари дигар дорад. Ман қатъи тағоям зиндагӣ мекунам, мара хизмат мебаранд акаҷон. ҷавоби пурра медодем. Пешакӣ раҳмат. Агар ки ду писар аз як модар боша ва падарашон ки ҷудо боша, аллакай ду писар ба ҳисоб мерававу ба хизмати ҳарбӣ даъватшон мекунанд. Маҳсидин Кенҷаев нависондай: ассалому алайкум, ака, да ҳамин савол ҷавоб медоден. Илтимос, агар ай донишгоҳи хориҷ шай, бо вастанавид кунӣ, аблава ғам мета ё ки не? Пешакӣ раҳмат, жду ответ. Дар ҳолате ки ту хориҷ мешай ва пеш аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ вастанавид куниву бо донишҷӯ бошӣ, ба хизмат даъватат намекунанд ва ғамтам наметиҳанд. 23-24 нависондай: салом алейкум, ака, ман кредит телефон дорум, наспорум Тоҷикистон равум, чӣ проблема мешава ғайр аз депорт? Ғайр аз депорт метавонанд ки ҳамун кредити ту фоиз хӯрдан бигира ва ягон ҳуҷҷате ба номат меояд ки ӯ ҳуҷҷата ту дига пардохт карданам наметавонӣ сумша. Ба ҳамин хотир сари вақт пултона споридан бигирен, ба худтонам осон мешавад. Меҳроб нависондай: ака, хона бурай, муддати як моҳда бигарди, биёй пули патента биспорӣ. Месӯза: агар ки дар ҳамин муддати як моҳи набудагит пули патентат споридагӣ набошад, бале, патентат аннулировад мешавад. Реклама Тиҷей нависондай: ака, ҳамин патента бихари соза ё барои худат бигзарӣ? Акаҷон, ответ бите. Патент гирифтана харида намешава. Ман фикр мекунам ин гапата касе гуфтай, ягон ҳазлат кардай. Патент гирифтана мерай аз сахр ва худат аз духтур мегзарӣ, аз имтиҳон мегзарӣ, аз дигар чизо. Баъдан дар тӯли 20 рӯз ё ки 30 рӯз патента дастрас мекунӣ. Беҳрӯз Назаров нависондай: салом, ки мега 27-солара хизмат мебара ё ки не? ҷавоби инро интизорем. 27-сола аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. Неъмат Аҳмад нависондай: мо тайёрем, агар як ишора кунад ҳукумат, мо фақат ба пеш. бале, мо ҷавоно ҳамамон тайёрем барои ҳифзи ватани худмон. Садам Шарипов нависондай: ман дар Исфара будам, дар саставаи Хоҷаъало. ҳар як солдате ки дар ҳамуҷа айни ҳол хизмат кардестай, ватана ҳифз кардестай, худованд умри дарозаш бута ва худованд сабри ҷамил ба хонаводаи ана ҳамон сарбозое ки аз дунё гузаштанд ато буфармоя ва мо сипоси худмона мегузорем. Ба ҳамин хотир бояд мо бари якдигар бошем, бояд моро ҳам рафта дар ҳамуҷа саҳми худмона бигузорем. Бетараф набошем дар ин ҳолато. худованд куна ки ҳамеша дар ватани мо тинҷӣ ва оромӣ осоишта боша. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.